дар диёри мо яке аз соҳаҳои асосӣ, соҳаи калидие ки сабаби пешбурду ободӣ ва тараққиёту рушд мегардад ва зиндагии шоистаи бошандагони кишварро таъмин мекунад, маҳз гидроэнергетика аст ки на танҳо дар минтақа, дар шарқ, ҳатто дар ҷаҳон мавқеи бисёр муҳим дорад, яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол мекунад ва ин соҳа дар оянда ҳамчун соҳаи аввалият эътироф шуда барои тозагии муҳит, барои ободии сартосарии олам саҳми беназир мегузорад. ва ин аслан андешаи тоза ҳам нест. ҳанӯз 50 сол муқаддам нависандаи бисёр овозадори замони худ устоди равоншод Юсуф Акобиров дар рамани овозадори худ Норак тамоми паҳлӯҳои ин соҳа ва расидан ба муроду мақсади сокинони кишварро нишон дода буд. вале мутаассифона мо ки ба муҳаббати хоса ба атрофиёнамон аслан назар надорем ва эътирофи онҳоро ҳаматарафа муҳокима ва ҳаллу фасл наменамоем. баъзан бисёр дер ба муҳаббати онҳо нисбат ба сарзамини хеш, ба сокинони кишвар, ба ҳамзабонони ҳамзамонашон мерасему афсӯс мехӯрем. дар ин росто ҳабибулло файзулло, яке аз шоирони муваффақи замони хеш, чунин як андеша пешниҳод карда буд ки афсӯс ки мо зиндабузургон нашиносем, он гоҳ шиносем ки гӯянд куҷо шуд. ӯ дар пешорӯи ҷашни садсолагии зодрӯзи Шамсиддин Шоҳин инро иброз дошта буд ки ӯ қурбони ваҳшати замони худ гашта буд ва эҷоди ӯ аслан вақте эътироф гашт ки худи шоир дар қайди ҳаёт набуд. алҳол ки истиқлоли давлати миллӣ, озодии сартосарӣ, ваҳдати комил даст додааст, бояд мо нисбат ба амалҳои эҷодкорони замони худ, нисбат ба роҳбарони дилсӯз ки барои ободии кишвар, барои расидан ба қуллаҳои мурод талош мекунанд, бояд расида бошем, ба онҳо дасти ба даст барои ба рӯзҳои боз аз ин ҳам хайртару нектар расидан бояд талош варзем, то ин ки барои ояндаҳои худ бо муҳаббати созандаи хеш ободгариҳои боқӣ гузорем ки боиси ифтихори пасовандон дар рӯёрӯи эҷоди мо бояд ҳамеша рӯшану пур аз муҳаббати созанда боқӣ монда бошад. барои ҳамин ба ин мақсадҳои хайру нек расидан ҳамкории ҳамешагии мову шумо бинандаҳои азиз шарту зарур аст, чунки мо бе дастгирии ҳамдигар, бе муҳаббати созандаи ба муроду мақсад расиданҳо аз иҷрои ягон кори бузурги баромада наметавонем. барои ҳамин дар ростои ин силсила намоише ки мо оғоз кардем, шуморо ба ҳамкорӣ даъват мекунем, чунки бе ҳамкории шумо, бе дастгирии шумо, бе фикру андеша ва таҳлилу баҳсу мунозираҳои шумо мо кори хайру нишонрасеро иҷро карданамон амрест муҳол. дар ин росто шуморо ба ҳамкорӣ даъват карда орзу менамоем ки муҳаббати бекина корагар бошад, чунки маҳз муҳаббат моро ба муроду мақсад мерасонад ва бояд кинаи пешинро бояд дар синаи худ бо оташи меҳру муҳаббати созандагиҳо бояд оташ занем ва барои расидан ба қуллаи мурод часпу талош дошта бошем, то ақаллан пасовандони мо аз амалҳоямон ифтихор дошта бошанд, ба муроду мақсад расида тавонанд. муваффақ бошед ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони ободӣ ва озодии сартосарӣ.